Три кота, три хвоста кун. Три кота гуфти. Дружеские посиделки Акбот заканчиваются го. для Марка Аттонса скандалом. Три кота, три Что, черт возьми, хвоста. это было? Боту. Чарити уехала от нас. Ич фиксик я. Я этого не Аку поняла. три кота, три Джеймс, хвоста. кажется, знает, что стоит за поспехом. ин лаҳза муроҷиати ман ба гулдухтарони зебои саҳифаи ман медонам ки шумораи шумо хеле зиёд аст ва дар байни шумо ҳастанд нафароне ки то ҳол кор намекунанд, дар ҷустуҷӯи кор ҳастанд ва ман ҳамеша мегӯям ки аз ҳама кори осон ки меҳнати зиёдро талаб намекунад ягона шумо вақти худро ҷудо мекунед вақти муайян, ҳар вақте ки шумо мехоҳед ба ин кор машғул шавед, хоҳед 1 соат, хоҳед 2 соат, ҳар вақте ки худатон мехоҳед, ин хоҳиши шумо аст ва кори аз ҳама осон ки даромади хуб дорад ин дар ширкати Faberlic аст, чунки худи ман низ дар ин ширкат кор мекунам, фаъолият дорам ва дар гурӯҳи мо як бонуи пешсафу пешқадам ҳаст, Махсумова Мавлуда ки айни ҳол ба онҳо низ коргар лозим аст. Мавлудахон соҳиби 5 фарзанд ҳастанд, дар шаҳри Москва қарор доранд. Худашон азодаи оилаашон, зиндагиашон хуб мебароянд, чунки хушбахтона дар ин ширкат ба кор омадан дар муддати кӯтоҳ натиҷаҳои хеле хуб нишон доданд ва имрӯз яке аз фаъолони пешқадамтарини ин ширкат ҳастанд ва маоши хуб мегиранд. ҳамроҳи Махсумова Мавлуда мо ҳамамон як гурӯҳ ҳастем ва ҳамагӣ як рӯз ба онҳо вақт аст, мехоҳанд дар байни як рӯз якчанд нафарро ба кор қабул кунанд, чунки баъди як рӯз онҳо дигар вақт надоранд, чунки корҳояшон зиёд аст, наметавонанд ки вақт ҷудо кунанду бо шумо ҳам суҳбат шаванд. Ба ҳамин хотир шумо гулдухтарон як рӯз фурсат доред, метавонед ҳамроҳи Мавлудахон ҳам суҳбат шавед, ба гурӯҳаш ба кор оед. Гурӯҳаш беҳтарин аст, ҳама коргар аст, ҳама маош мегирад. шумо низ агар дар ин гурӯҳ биёед пушаймон намешавед, соҳиби кор мешавед, соҳиби маош мешавед.